мақомоти милитсияи шаҳри Бӯстон аз ба қайдгирӣ ва ошкорсозии дуздӣ хабар медиҳад, ки характери фармоишӣ дорад. Санаи 24 январ дар рӯзи равшан шахсони номаълум, ки баъдан милитсия шахсияти онҳоро муайян намуд, 200 000 сомонӣ ва 340 000 рубли русӣ нақдинаҳои пулӣ ба хотири харидории хона ҷамъоварӣ намудаи сокини 33-солаи кӯчаи ҷавонии шаҳри Бӯстонро тасарруф карданд. сокини бинои рақами 14 кӯчаи ҷавонии шаҳри Бӯстон Муқимҷон Юсупов, ки чанд сол инҷониб иҷоранишин аст, пасандозеро, ки ба хотири харидории хона ҷамъоварӣ намудааст, аз даст дод. шахсони номаълум, ки баъдтар милитсияи шаҳри Бӯстон шахсияти онҳоро муайян намуд, санаи 24 январ ғайриқонунӣ вориди ҳуҷраи иҷоравии охирон гардида 200 000 сомонӣ ва 340 000 рубли русиро тасарруф карданд. бо ба қайдгирии муроҷиати ҷалбдида кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон шахсияти 4 нафарро муайян намуданд, ки бо маслиҳати пешакӣ ва роҳнамоии хоҳари ҷалбдида Абдусатторова Анзурат Абдуҳамитовна соли таваллудаш 1981 дуздиро содир намуданд. амаками неварааш Анзурат телефон кард, ки ба ман як бор биёмам тои бинам гуфт. омдам, ки ҳамин хонао пул ҳаст, ҳамна гир бурав гуфт. ман ба одам ёфта те гуфт, одам ёфта дам. Дилшоту Нуралӣ телти хонаша дод, вақти абеди дод, бурда сомонбозор ба созондам. сабаби иқдом кардан ба дуздӣ ба моликияти додар аз ҷониби хоҳар бузург гумонбаршуда Анзурат Абдусатторова ба он хотир аст, ки аз оқибандози оилавӣ, ки модари хонадон барои харидории хона аз маблағҳои аз муҳоҷират ирсол намудаи писараш нигоҳдорӣ менамуд, дар якчанд ҳолат бепурсиш аз моҳи ноябри соли 2021 то 20 январи соли ҷорӣ наздик 50 000 сомониро гирифта ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. вақте ки рӯзи бозгашти додараш аз муҳоҷират муайян гардид, бо мақсади рӯйпӯш кардани кирдори содирнамуда дуздиро ташкил намуда, ба ин кор дӯсти худ Содиқов Аваз Ҷураевич соли таваллудаш 1976 зода ва иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти ҷаҳонзеби шаҳри Конибодомро ҷалб месозад, ки бо мусоидати охирон 2 нафар иҷрокунанда шаҳрвандон Умаров Дилшод Ҳамидович соли таваллудаш 1985 қаблан бо моддаи 245 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст ва Дадабоев Нуралӣ Ҷураевич соли таваллудаш 1987 пештар бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст, барои тасарруфи маблағи пулӣ сафарбар мешаванд. ҳам кушодем, дар кушода шуд, дуюм даранда хуш буд. духтарро телефон кард ва духтар омаду дуюм карда дара кушода дод, сони мо даводем. ҳамаи шароити мувофиқро барои анҷом додани дуздӣ ба мисли дастрас намудани калиди хона, нишон додани ҷои пул, огоҳ кардани фурсати қулаи воридшавиро ташкилкунандаи дуздӣ Анзурат Абдусатторова фароҳам оварда мехост бо ҳамин тартиб айби худро пӯшонад. аммо ҷиноят ошкор ва беобрӯии ӯ дучанд гашт. бо ошкор намудани дуздӣ ва боздошти гумонбарон милитсия зарари расонидаро қисман барқарор сохт, аз ҷумла 340 000 рубли русӣ ва 140 000 сомонӣ ба соҳибаш баргардонида шудааст. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд.